сайёҳии варзишӣ як соҳаи мустақил ва иҷтимоӣ мебошад, ки тарзи ҳаёти солими ҷомеа, воситаи самараноки маънавӣ ва ҷисмонии шахс, тарбиянамоии муносибати ғамхорона ба табиат, якдигарфаҳмӣ, мисли дилхоҳ намудҳои варзиш эҳтироми байни халқҳо ва миллатҳоро фаро мегирад. он ҳамчун як шакли дипломатияи ҷамъиятӣ дар асоси шиносоӣ бо ҳаёти рӯзмарра, таърих, маданият, урфу одати халқҳо, намуди фаъоли истироҳат, интихоби шаклҳои гуногун барои тамоми гурӯҳи шаҳрвандон ташаккул ёфтааст. сайёҳии варзишӣ дар Тоҷикистон як намуди варзиши миллӣ мебошад, зеро анъанаҳои қадимӣ дорад. он на танҳо ҷузъиёти варзиширо дар бар мегирад, балки як соҳаи махсуси маънавӣ ва тарзи зиндагии дӯстдорони табиат мебошад. сайёҳии варзишӣ метавонад ғайр аз ҷузъиёти сайёҳиву варзишӣ инчунин дорои хусусияти таълимӣ, илмӣ, таҳқиқотӣ, экологӣ, фароғатӣ, тарбиявӣ, хоҷагидорӣ ва ғайра бошад. сайёҳии варзишӣ пеш аз ҳама як намуди сайёҳати дастаҷамъӣ ва омехта бо унсурҳои варзиш мебошад, ки бо ёрии байни ҳамдигарӣ, интизоми варзишӣ, боварӣ ба ҳамдигар ва барқарорнамоии риштаҳои дӯстӣ асос меёбад. шавқу рағбат ба сайёҳии варзишӣ имкон медиҳад, ки бо фарҳанги кишварҳо, минтақаҳо, шаҳру ноҳияҳо, деҳаҳо ва тарзи зиндагии халқҳои гуногун бо гӯшаҳои аҷиб ва нотакрори табиат шинос шавем ва ҳамсафарони боэътимод пайдо намоем. вобаста ба ин, дар ҷараёни иштироки гурӯҳи эҷодии барнома дар чанде аз хатсайрҳои зимистонаи сайёҳии варзишӣ бо тамоюли кӯҳнавардӣ, ки ба минтақаҳои ғаробу хоҷа обигарми Варзоб, Сарбини Турсунзода, Темурдараи Шаҳринав ва Архуи Ромит дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард сурат гирифт, мо бо шароиту муҳити сафар бо сайёҳони дохилу хориҷи мамлакат аз наздик шинос шудем. воқеан ҳам таври худи сайёҳон ҳам мегӯянд, Тоҷикистон сарзамини кӯҳсор, обҳои мусаффо, боду ҳавои тоза, иқлими мусоид барои сайёҳат дар 4 фасли сол мебошад ва маҳз барои ҳамин ҳам сайёҳони хориҷӣ барои сайёҳат Тоҷикистонро интихоб мекунанд. тоҷикистон мамлакати хеле назаррабо мебошад. бори аввал аст, ки ба ин ҷо омадам ва ман кӯҳнавардӣ хеле писанд аст. ман метавонам бигӯям, ки сайёҳони зиёде майли омадан ба чунин кӯҳҳои дар иҳотаи барф қарордоштаро доранд. тоҷикистон яке аз беҳтарин кишварҳо барои сайёҳати кӯҳӣ мебошад. ман зиёда аз 1 сол мешавад, ки дар Тоҷикистон ҳастам ва нақша дорам, ки бештару бештар дар ин гуна хатсайрҳо иштирок кунам. зеро фикр мекунам аз тарафи ман хунукназарӣ мешавад, ки дар Тоҷикистон бошаму зебоиҳои дигари кӯҳҳоро барои худ кашф накунам. номи ман Игор, аз Волгоград ҳастам. ба Тоҷикистон ҳамчун сайёҳ омадам. хеле бароям дидани кӯҳҳои баланду осмонбӯс ҷолиб аст, чун худ дӯстдори кӯҳҳо ҳастам. боду ҳавои ин ҷо хеле тоза аст. айни замон зарфиятҳои табиию инфрасохтории Тоҷикистон дар доираи маҳдуди таъсиси хатсайрҳои пиёдагардӣ, кӯҳию кӯҳнавардӣ, табобатӣ ва шикорӣ ба роҳ монда шудааст, ки ин назар ба иқтидори умумии сайёҳии Тоҷикистон ниҳоят кам аст. вобаста ба ин, вазъи сайёҳати дохилӣ низ хеле суст инкишоф ёфта мебошад. солҳои охир ҳарчи бештару бештар сайёҳони хориҷӣ ба Темурдара меоянд. омадани сайёҳони хориҷӣ албатта хуб аст, аммо беҳтарин мебуд, ки сайёҳони дохилӣ низ ҳамватанонамон бо минтақаҳои сайёҳии мамлакат ошноӣ пайдо мекарданд, барои он ки онҳо дар ҳақиқат ҳам хеле зебо ҳастанд. одамон аз дигар мамлакатҳо маблағи зиёд сарф карда ба ин ҷо меоянд ва ё ҳамин гуна бо хараҷоти зиёд ҳамватанонамон ба хориҷа мераванд. мо бошем дар ватани худ ҳастем. аз ин рӯ лозим аст, ки хубтар бо минтақаҳои зебои ватани худ шинос шавем.
барзамиин дар бештари маврид ҳангоми таъсиси чунин хатсайрҳо ҷиҳати риояи қоидаҳои бехатарӣ беэҳтиётӣ зоҳир карда мешавад. таҷҳизот дар сайёҳии варзишӣ аз намуди он вобаста буда либосу появзоли махсусро дар бар мегирад, ба монанди куртка, шимоли обногузар, дастпӯшакҳо, колоҳ, появзолҳои кӯҳӣ, айнакҳои муҳофизатии навъҳои гуногун, ресмонҳо, карабинаҳо, жумар барои кор кардан бо ресмонҳо, чароғҳо бо батареяҳо, хаймаҳо, асбобҳои кӯҳнавардӣ аз ҷумла асродастҳои кӯҳнавардӣ, табарҳои яхшикан, лавозимоти оташнишонӣ, асбобҳои хаймазанӣ, сӯзишворӣ, таҷҳизоти навигатсионӣ ва алоқа, инчунин дигар воситаю таҷҳизоти техникӣ. агар шумо ба таври ҷиддӣ дар яке аз намудҳои сайёҳии варзишӣ иштирок карданӣ бошед, тавсия дода мешавад, ки баъзе қоидаҳои умумиро риоя кунед. аз ҷумла новобаста аз давомнокӣ, сатҳи душворӣ ва ҳамроҳатон роҳбаланд будан, ҳамеша бо худ нусхаи харитаи муфассали хатсайратонро дошта бошед, зеро ҳангоми чунин саёҳатҳои пурҳаракати ҷисмонӣ эҳтимолан метавонед аз гурӯҳатон қафо монед ва он гоҳ харитаи масир ягона маълумоте хоҳад буд, ки метавонад ба шумо дар ин вазъият кӯмак кунад. ҳеҷ гоҳ танҳо ба кӯҳҳон наравед, ҳатто агар шумо боварӣ дошта бошед, ки бо роҳҳои масир шинос ҳастед ва сатҳи душвории он дар доираи тавони шумо хоҳад буд. ҳатман пеш аз сафар гурӯҳи наҷотдиҳии минтақавӣ ва ё ҳадди ақал наздиконатонро аз масири хатсайр дар ҷараён гузоред, махсусан агар макони мерафтаи шумо то ҳол кам омӯхташуда ва ё умуман наомӯхташуда бошад. пеш аз ба роҳ баромадан пешгӯии обу ҳаворо барои ҳадди ақал 5 рӯзи баъдӣ бубинед, ҳатто сафари шумо дарозмуддат ҳам набошад. дар хотир доред, пайгирии мунтазами боду ҳавои минтақа омили муҳими сайёҳати бо муваффақиятонаи шумо ва гурӯҳатон хоҳад буд. қобилияти обутобёфтаи ҷисмонӣ низ дар сайёҳати варзишиятон нақши дигарӣ ҳалкунанда дорад. дар роҳ барои эҳтиёт меваҳои худрӯи даштӣ ё растаниҳои маъмулан хӯрданиро истифода накунед. ҳарчанд бисёриҳо ҷолибияти сайёҳаташонро дар ҳамин бубинанд ҳам, бояд донист, ки мева ва растаниҳои худрӯй баъзан заҳрогин буда метавонанд. танҳо хӯрокеро, ки аз ҷониби созмондиҳандагон ё роҳбаладони хатсайри сайёҳӣ тавсия шудааст, бихӯред. инчунин метавонед бо худ хӯроки дилхоҳатонро пешакӣ бигиред. ҳангоми убур аз болои руду дарёҳои тезоби кӯҳӣ эҳтиёт шавед. инчунин ҳангоми сайру гашт кӯшиш кунед, то аз болои сангрезаҳо қадам назанед, зеро одатан онҳо ноустувор ва лағжонак мешаванд. бисёр нафарон сайёҳии варзиширо як намуди мукаммали сирф варзишӣ меҳисобанд, ки ин хатост. диққат диҳед, дар ибораи сайёҳии варзишӣ калимаи сайёҳӣ пеш аз варзиш меояд, яъне ҳадафи асосӣ сайёҳат кардан бо тамоюли варзиш мебошад. ба таври дигар, доираи сайёҳати варзишӣ маҳдуди синну сол, ҷинсият ва касбу кор нест. сайёҳии варзишӣ низ дар навбати худ ҳам касбӣ ва ҳам ҳаваскорона буда метавонад. бояд ба назар гирифт, ки ҳар як варзишгар пеш аз ҳама сайёҳ аст. яъне дилхоҳ нафар метавонад иштирокчии бевоситаи хатсайри сайёҳии варзишӣ бо риояи талаботҳои маъмулии сайёҳат бошад ва дилхоҳ нафар метавонад бо такмили тобоварии ҷисмонӣ ва убури монеаҳои табиӣ соҳиби дараҷаҳои муайяни душвории сайёҳии варзишӣ гардад. хушбахтона солҳои охир бо таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти давлат ба баргузории мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш метавонад ба таври назаррас дар рушди сайёҳии варзишии мамлакат таъсир расонад. таври маълум аст, дар баробари варзишгарону мураббиён ба Тоҷикистон инчунин теъдоди муайяни доварон, иштирокдорон ва мухлисон низ меоянд, ки ин ҳамзамон барои шиносоӣ бо таъриху фарҳанг, боғу гулгаштҳо ва минтақаҳои сайёҳии назди шаҳрӣ заминаҳои устуворро фароҳам меорад. варзиш муаррифгари ҳар як миллату ҳар як сарзамину ҳар як кишвар аст. пас мо мисол мусобиқаи байналмилалӣ мегзаронем, меҳмонони хориҷи кишварро даъват мекунем. дар вақти даъват кардан, вақте ки меоянд, мо ба онҳо мисол зебоӣ, ҷойҳои таърихӣ ё дигар чизҳое ки барои мо муҳим аст, барои онҳо бурда нишон медиҳем. онҳо мебинанд, мисол азои ваҷд мебаранд, як лаззат мебаранд, барои онҳо як чизи хотирмон аст. инам як талъамии мисол сайёҳӣ бо варзиш аст. яъне ки ё ин ки мо меравем ба ягон ҷо ба мусобиқа, ҳатман мо мерем як ҷоро чикор мекунем, мебинем.
тамошо мекунем, барои худ як чизро мебинем. вақте ки уно ҳам ки меоянд мо ҳаракат мекунем ки барои онҳо як мисол барномаи мушаххаси сайёҳӣ ташкил кунем ки бурда ҷойҳои беҳтаринро ба онҳо нишон бидем, инъикос кунем. бо ин восита бигӯем ки мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон манам хел чунин ҷойҳои хеле ҳам сайёҳибоби хуб дорем ва метавонем ки шумоёнро ҳамеша даъват кунем. дар нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ дар баробари инъикоси ҷараёни мусобиқаю чемпионатҳо дар мавсими нави баҳории саёҳатҳои варзишӣ бо хатсайрҳо ҳамроҳи сайёҳони дохилу хориҷӣ ба минтақаҳои гуногуни назаррабою дилифиреб ва афсонавии Тоҷикистон сафар менамоем. пайгири барномаҳои сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.